ҷамъомади дуҳафтаинаи дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Марко Раҷини дар шаҳри Анталия, Туркия ба поён расид. Дастаи наврасони мо бозии охирини санҷишии хешро бар ҳамсолони худ аз дастаи Академия Краснодар доир карда, бо 4 голи беҷавоб пирӯз шуданд. Умед Ҷафоев, Давид Мақсудов ва Абдулло Иброҳимов голҳои дастаи моро ба самар расониданд. Як голи дигар бошад тавассути худ гол ба қайд гирифта шуд. Барои мунтахаби наврасони Тоҷикистон ҷамъомади таълимӣ дар Туркия яке аз марҳилаҳои омодагӣ ба ҷоми Осиё 2025 маҳсуб мешавад. дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё шаҳри Куала-Лумпури, Малайзия, маросими қуръакашии марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷоми Осиё миёни наврасони то 17 сола доир гардид. Мунтахаби Тоҷикистон тибқи қуръакашӣ ба гурӯҳи Д шомил шуд. мавзӯъро ҳамкорамон Ҳабибулло Саидзода идома медиҳад. рақибони дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон дар қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2025 ки аз 3 то 20 апрел дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад муайян гаштанд. дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё шаҳри Куала-Лумпури кишвари Малайзия маросими қуръакашии марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё миёни футболбозони то 17 сола доир гардид. тибқи қуръакашии баргузоршуда мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар гурӯҳи Д қарор гирифт. рақибони дастаи мо мунтахабҳои Эрон, Омон ва Кореяи Шимолӣ гардиданд. қобили қайд аст ки тими Кореяи Шимолӣ қаҳрамони ду каратаи Осиё ба ҳисоб рафта, наврасони Омон низ ду маротиба ҷоми Осиёро ба даст оварданд. мунтахаби то 17 солаи Эрон бошад дар таърихи баргузории мусобиқа як нишони тилло, ду дафъа ноиб қаҳрамони Осиё ва як нишони биринҷии дигар ба даст овардааст. қобили қайд аст ки ҳамагӣ дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 16 даста ба 4 гурӯҳ тақсим шуданд ки ҳар кадом аз 4 дастаи иборатанд. баъди анҷоми марҳилаи гурӯҳӣ аз ҳар гурӯҳ ду дастаи беҳтарин ба даври чорагиниҳоии ҷоми Осиё 2025 роҳ меёбанд. ҳамаи иштирокчиёни даври чорагиниҳоӣ соҳиби рӯйхати чемпионати ҷаҳон 2025 миёни наврасон мешаванд ки аз 5 то 27 ноябр дар кишвари Қатар баргузор мешавад. сармураббии тими наврасони то 17 солаи Тоҷикистон мутахассиси итолиёвӣ Марко Раҷини андешаашро дар мавриди қуръакашии марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё баён намуд. мафсуф бар он назар аст ки бо чунин ҳайат метавон миёни дилхоҳ дастаҳои беҳтарини қора бозии хуб нишон дода ба натиҷаҳои арзанда ноил гашт. пеш аз он ки маросими қуръакашӣ доир шавад, ман ба бозигарони даста гуфтам ҳамаи дастаҳое ки мо бо онҳо дар ҷоми Осиё рӯбарӯ мешавем қавӣ ҳастанд. ҳама чиз аз рӯҳияи худи мо вобаста аст. ҳар се дастае ки мо бо онҳо рақобат мекунем пурқудратанд. бо Омон дар Сингапур дар марҳилаи интихобии мусобиқа бозӣ карда будем ва рақобат бо пирӯзии мо хатм шуд. вале мо хуб медонем ки ин мунтахаб хеле қавӣ аст. мо кӯшиш хоҳем кард дар рақобати навбатӣ бо ин тим низ мисли бозии қаблӣ дар Сингапур доир карда фикр кунем. дар мавриди Эрон, албатта ин тим яке аз мунтахабҳои қавии Осиёи марказӣ аст. муқобили ин мунтахаб якчанд бозӣ доштем ва ҳамаи бозиҳо дар назарам бароямон мушкил буд. дар бобати тими Кореяи Шимолӣ чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман бозии мунтахаби то 21 солаи ин кишварро дар душанбе аз наздик дидам. тимҳои ин кишвар бисёрам бозии дуруст созмоншуда доранд ва рақобати мушкилтаре бо ин мунтахаб хоҳем дошт. мо ҳам дар роҳи дурусте қарор дорем ва омодагиҳо ба ин мусобиқа хеле хуб ҷараён доранд. умедворам ки то моҳи апрел рӯзи баргузории мусобиқа бозигарони даста ҷароҳате нахоҳанд бардошт ва ҳама бо ҳолати хуби варзишӣ омода мешаванд. ба ҳаводорони тими миллӣ ваъда медиҳам ки дар ин мусобиқа ба натиҷаи қонеъкунандае даст хоҳем ёфт ва федератсия аз кори мо эҳтиром қоил хоҳад шуд.